дуруд, бозам шунавандаи бисёр азиз ва арҷманд, Субҳон Ҷалилов ҳастам ва лоиҳаи фурсати донистан нашри дуюм аст ва ёдрас мешавам ки гуфтори мазкурро Азия плюс бо дастгирии барномаи Remit Prime ифад аз тарафи Иттиҳоди Аврупо маблағгузорӣ мешавад, якҷоя бо Бонки Миллии Тоҷикистон таҳия ва пешниҳод мекунад ва дар ин нашр бошад ки ҳамкорони мо аз Финка Тоҷикистон ки мусоидат карданд ва мо саймона изҳори сипос мекунем ба онҳо. Умедворам ки суҳбати ҷолиб хоҳад буд ва мо дар доираи лоиҳаи фурсати донистан дар мавзӯи банақшагирии молиявӣ ва буҷаи оила суҳбат хоҳем кард ва бо ин мақсад мо ду занги телефонӣ ҳам анҷом медиҳем ба шаҳри Нисо Сафарова ва Маҳбуба Низомова, онҳо аз Ёвон ва шаҳри Туз ҳастанд. Аммо дар меҳмонӣ мо ҳастанд коршиноси соҳаи саводнокии молиявӣ, муовини сардори идораи методология ва бозомӯзии кормандони корхонаи воҳиди давлатии Бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк Умед Буриев ки мо саймона аз ишон изҳори сипос мекунем. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом арз мекунам пеш аз он ба шунавандагони Азия плюс барои даъват ба барномаи шумо. Сипос мегӯям ва умедвор ҳастам ки суҳбати шумо ҳамчун мутахассис метавонад барои касе таҳрик бидиҳад, метавонад касеро як дастурамал бошад барои касе, зеро ки ин мавзӯъ бисёр муҳим аст ва бубинед банақшагирии оилавӣ ва банақшагирии молиявӣ ва буҷаи оила. Биёед аз ин шурӯъ мекунем ки буҷаи оила чи аст ва барои некуаҳволии оилаҳо то кадом андоза ҳамин муҳим аст? пеш аз ҳама буҷаи оила ин нақшаи даромад ва хароҷотҳои оила дар як муҳлати муайян мешавад ва буҷаи оила барои он таҳия мегардад ки ҳар як оила ба худ орзуҳо дорад ва барои амалии орзуҳо, яъне ки вақте ки оила буҷаи худро таҳия мегардонад, аллакай ӯ медонад ки чӣ қадар даромад дорад ва хароҷотҳо ба куҷо мераванд. ва яке аз муҳимияти буҷаи оила ин пасандоз кардани ақаллан 10% он барои амалӣ гаштани орзуҳои худ мебошад. ба даромадҳое ки мо дар буҷаи оила гуфтем ки аз ду қисм иборат аз даромад ва хароҷот. ба даромад дохил мешавад маош, агар нафақагир бошад нафақа ва дигар даромадҳои иловагӣ. ба хароҷотҳои он бошад хароҷотҳо барои ғизо, барои таҳсил, барои хизматҳои расонаи коммуналӣ ва дигар хароҷотҳо, яъне ки ин бояд ки дар буҷаи оила шинонда шавад. Хуб бибинед вақте гап дар бораи буҷаи кишвар меравад, онҷо мо калимаи камомаду ин чизҳоро мешунавем. оё дар буҷаи оила ҳамин ҳолати камомат мушоҳида мешавад ва он вақт оилаҳо бояд чӣ кор кунанд? бале, вақте ки буҷа шуд, албатта дар онҷо даромад, хароҷот ва камомат низ мешавад. дар буҷаи кишвар ино касри буҷа мегӯянд, яъне ки камомади буҷа. мутаассифона дар буҷаи оила ҳам чунин ба назар мерасад. ин аз кадом ҳисоб? аз ҳисобе ки баъзан хароҷотҳои ғайричашмдошт мешавад ва дар натиҷа камомади буҷа ба назар мерасад. барои пешгирӣ аз камомади буҷа ҳангоми таҳияи буҷа бояд ки вақте ки хароҷотҳоро мо номбар мекунем ва дар он ҷо мешинонем, баъди аз ҳамаи хароҷотҳо 10% дигар барои хароҷотҳои ғайричашмдош ҷудо карданд дар кор, то ки ҳамин норасои буҷаро пардохт кунанд, яъне ки рӯпӯш кунанд. ғайр аз ин тавсия дода мешавад ки барои он ки буҷа мукаммал ва дуруст таҳия карда шавад, бояд мо хароҷот ва даромади моҳи гузаштаро таҳлил кунем. вақте ки таҳлил мекунем, мебинем ки хароҷотҳои мо бисёртар ба кадом банд хароҷот бисёр шудааст. масалан, агар хароҷотҳои нозарур ва ҳатмӣ набошад, масалан хароҷотҳои нолозим, харидҳои нолозим, онро мо бояд кам кунем барои он ки дар охири моҳ мо ба норасои буҷа яъне ки дучор нашавем. беҳтарин. хуб, шунавандаи азиз, ёдрас мешавам ки мо суҳбат дорем бо Умед Буриев, коршиноси соҳаи саводнокии молиявӣ, муовини сардори идораи методология ва бозомӯзии кормандони Амонатбонк ва умедворам ки суҳбати мо бо ду нафари дигаре ки телефонӣ бо онҳо тамос мегирем ҷолиб хоҳад буд. шунавандаи аввали мо ине ки ҳамсуҳбати аввали мо аллакай дар хати телефон ҳастанд. апаи шаҳри Нисо Сафарова. Салом алейкум апа. ва алейкум ассалом. хуб ҳастен апаи шаҳри Нисо? алҳамдулиллаҳ, шукрони Аллоҳ. шумо сокини ноҳияи Ёвон ҳастед, намитавр? ман Сафаров шаҳри Нисо аз ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ҳасан Ҳусейн, деҳаи Озодӣ. беҳтарин. самти фаъолиятон чи аст? асосан шумо дар кадом самт фаъолият мекунед? ман ҳунарманд, дузанда. дузанда, бисёр хуб. ва сехи дузандагӣ дорен, коргар дорен, намитавр? дар хона, дар назди ҳавлиги худам. дар хонаатон буд. чаро ба хулоса омадед ки ҳатман бояд ҳамин гуна як корхона кушоед ва чӣ шуморо ба ин водор кард апаи шаҳри Нисо? ман ҳамчун зан, ҳамчун ҳунарманд мехоҳам ки як дар ҳамин деҳаи худам корхона кушам
دیگر زنها را دعوت کنم همین رفت زندگی خودشون پیش برن. یعنی آیا کشودن کارخانه باعث پیشرفت زندگی میشود؟ البته میشه. ما درباره بودجه اویله و درباره بنفشه‌گیری مولوی صحبت داریم. من درآمد اویله شما مثلا از حساب چی است؟ از حساب کارخانه‌تون یا از حساب پول مهاجرت یا از حساب معاشی مثلا؟ نه مهاجرت نیست. مهاجرت نیست. همین زندگی و با مردم استوی چی؟ مهاجرت نیست. چی استوان؟ استوی چی هنر داره؟ استوار راننده بود ولی استوی نمید خانه ساز. بهترین. یعنی که یک مقداری معینی مبلغ او کار میکند، یک مقداری معینی مبلغ شما کار میکنید و هم خیلی بودجه اولیه خود رو تشکیل میدین. با مؤسسه‌های مولوی چه خیلی فعالیت میکنین؟ من ضرور شد برای گرفتن قرض شما مراجعت کردین به یگان بانک؟ بانک هست، بانک فینکا رحمت با بانک فینکا با 2023 با فینکا همکاری میکنم با کلوبی بانوان. ما در اوج اشتراک میکنیم، آموزش یاد میگیریم، اپی گلنازر بیای ما یاد نشون میدیم. همین سخت زندگی شما میگونه که همین زنها چه سخت زندگی شما پیش برن. ما پیشنهاد کردن که به در بانک فینکا قرض گیرید دپازیت مونه، اما قرض نگرفتن دپازیت موندو. شما پسنداز گذاشتین برای نبیرتون. آفرین. موندو. همین سمینارها گوش کردم، آموزش‌ها رو گوش کردم، با من پیشنهاد موندو. یعنی همین سمینارها صحبتایی که با زنها در دهه میکنن منفعت دارند؟ البته دارن. و شما این شخصا حس کردید اگر این سمینارها نمیرفتین شاید پسنداز هم نمیگذاشتید نه؟ نه هیچی نمیدونستم، همه چی ما بسیار چی آموختیم. سال آینده ما را پیگم نوزه طرف بانک فینکا طرف خوجان مهمانی رفتیم خوجان، همه قدم جای خوب بودن هموشه دیدن. ما زنهای هنرمند با بسیارتر ساغمان شدیم که اینقدر ترقی رفته گردن. و صفی اونهایی که میخوان در این سمینارها اشتراک کنن، میخوان مثل شما کارگاه‌های دوزندگی داشته باشن یا عموما کارگاه استحصالی داشته باشن، حس میکنید که زیاد میشون در همون اطراف شما؟ زیاد میشن، البته زیاد میشن. و حس میکنید که بعد آموزش ها فکری زنها دیگر میشوند؟ هم خواست؟ دیگر میخوان که برای میخواد پیش دیگه اول دو میگه سرانو چخنه بعد چی میشن؟ زیادتر میشن. اول باور نمیکنن و بعد یکی باور میکنن. من شما با زنهای دیگری که ولی ما رو میشنوند، مثلا اکثریت زنهای دیگه میگن یک کار نیست، معاش نیست یا جای کاری در دهه است، کجا است کار نمیکنه. با اونا چی گفتنی هستن؟ یعنی چی کار باید کنن؟ خودشان در همون ها خودشان باید حرکت کنن، آموزشای به رایگان میشه و من اشتراک کنن، میفهمند و میان خودشون میرودن. بسیار شده به و ببینید بعضی مردها راضی نمیشن که همسرشون کار کنند. شما با این مردها چی میگین؟ چه خیلی باید شوهر راضی کنن که کار کرد، کارخانه تشکیل کرد، زنها میتونن این کار رو انجام دین؟ چه خیلی باید اونها راضی کرد؟ ما برای همه میخوام که در همه قشلاق خودم در دهه خودم همه برای که همه زنهاشون مرداشون زنها رو چی نمیده اجازه نمیده همه کار تشکیل کنم که همه تو یاد بگیرن. همه خیلی زندگی و خودم تعلیم کنم اصلا داشت شرنامه خارجی اقتی کار میکنم کیسفون و همه خیلی زنها بسیارن زنهایی که میخوان هنر آموزندم خیلی زنده باشد. یعنی شما حس کردید که بعد از آموزش، بعد از کسب آموزی، بعد از هنر آموزی، بعد از تشکیل همین سیخ زندگیتون دیگر شد، فهمیش شما دیگر شد، کاربار دیگر شد؟ هم خیلی است؟ هم خیلی است. زنده باشین. تشکر میگم برای کار برای شما پای شهرینیسو. سلامت باشین. امیدوارم که صحبت اخیر ما نباشد. سلامت باشین. تشکر میگم اپا. زنده باشین. خب شنونده عزیز، ما با شهرینیسو سفر و صحبت داشتیم، ساکنای یوبون. خودشون با دستگیری فینکا تاجیکستان یعنی یک کارگاه شدن، چند نفر زنای دیگر را جمع کردن و کلوب بانوان فینکا اونجا اعضا هستند و اونجا در موضوع گوناگون صحبت میکنند و ببینید که این صحبت ها براشون تاثیر خوب رسونده است. خب محترم امید بوریف، نظر شما چی است؟ یعنی از شنیدن این صحبت به چه خلاص آمدین؟ پیش از همه تحسین و آفرین میگم به مدیران تاجیک و نظر من این است که در حقیقت وقتی که از جانب تشکیلات‌های قرضی وابسته به بلند برداشتن سودناکی مالیایی در منطقه ها در ناحیه ها ترینینگ و سمینار گذرانده می شود، چخیلی که شهرنشینان سفر را گفتن قید کردن که ملکه اول رو یعنی که معلومات اول رو از همین تشکیلات‌های قرضی از همین اشتراک در سمینار رو
тренинг ҳо гирифтанд ва бубинед ки боиси таҳсин ва ибрат ба дигарон аст ки дар ҳақиқат он бо як ғайрат кушодан бизнеси худро дар деҳа ва имрӯз он бизнес рушд карда истодааст ва мо боварӣ дорем боз ҳам рушд мекунад ва шояд ки дар дигар деҳаҳо ҳам низ ибрат гиранд ва чунин коргоҳҳо кушоянд. беҳтарин. дар доираи лоиҳаи фурсати донистан мо барномаи дуюма пешниҳод кардем ба нақшагирии молиявӣ ва буҷаи оила ном дорад мавзӯи мо ва ҳамсӯҳбати мо ҳастанд як коршиноси хуби соҳаи саводнокии молиявӣ, муовини сардори идораи методология ва бозомӯзии кормандони корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузорӣ ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк Умед Буриев ва фикр мекунам ки давоми суҳбати мо ҳам ҷолиб мешавад. мо дар мораи буҷаи оила гуфтем ва биёд акнун бигем ки кӣ бояд амина тартиб бидиҳад ва мардум оё малакаи тартиб додани буҷаи оиларо доранд ва чӣ хел метавонанд ки амира омӯзанд? буҷаи оила асосан аз ҷониби сардори оила зан ё мард яъне дар якҷоягӣ тартиб дода мешавад ва албатта барои таҳияи он маълумот лозим аст. маълумот оид ба буҷаи оила, ин асосан тартиби буҷаи оила ин як банди саводнокии молиявӣ мебошад. имрӯзҳо аз ҷониби ташкилотҳои қарзӣ, аз ҷониби амонатбанк низ дар тамоми ноҳияҳо тренингу семинарҳо оид ба саводнокии молиявӣ гузаронида мешавад ба аҳолӣ ва мардум аҳолӣ метавонанд ки барои ёд гирифтани таҳияи буҷаи оила ба фестивалҳое ки аз ҷониби Бонки Миллӣ низ ташкил карда мешавад, ба форумҳо, яъне ки ё ин ки тренингу семинарҳое ки аз ҷониби ташкилотҳои қарзӣ дар ноҳияҳо ройгон гузаронида мешавад иштирок намоянд ва ба саволҳои худ дар онҷо посух бигиранд. тарзи таҳия намудани буҷаи оиларо мо ва дигар ташкилотҳои қарзӣ ба аҳолӣ яъне ки нишон медиҳем. хуб бубинед, яке аз масъалаҳои бисёр муҳими олӣ ин қалобони интернетӣ аст. мардума бисёр фиреб мекунанд, мардум ба доми онҳо меафтанд ва ҳатто ҳолатҳое ҳаст ки маблағҳои хеле зиёди ба азоб ба даст овардаи худро аз даст медиҳанд. чӣ тавсия доред? мардум чӣ хел бояд ширкатҳои қаллобиро ё шахсони қаллоба шиносанд ва чӣ кор кунанд ки аз ҳамин ҳолат эмин бошанд? бале, бисёр дуруст қайд кардаед субҳон. яъне ки мутаассифона имрӯз бисёр шаҳрвандони мо ба доми қаллобон меафтанд ва ба қавле бозори қаллобон низ гарм аст. агар пештар қаллобон яъне ки нақди фиреб мекарданд бо ташкили ширкатҳои ба қавли пирамидаи молиявӣ, имрӯз қаллобон бо инҳоро дурусттар киберқаллобон менамоянд. мегӯем мо дурусташ киберқаллобон тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ, тариқи интернетӣ яъне ки шаҳрвандонро фиреб мекунанд ва яке аз роҳҳои маъмуле ки буд ва ҳолам ҳаст ин занги телефони гӯё ки аз ҷониби бонк мебошад. ба дилхоҳ мизоҷи бонк занг мезананд ва мушаххасоти корти ӯро мегиранд ва бо як смс паёмаке мефиристанд ва вақте ки мизоҷ смс паёмакро ба ӯ гуфт яъне ки маблағҳои кортро пурра аз худ мекунанд. вобаста ба пешгирии ин аз ҷониби ташкилотҳои қарзӣ аз ҷумла аз ҷониби амонатбонк ба тамоми мизоҷон имрӯзҳо мо мебинем ки смс паёмак яъне ки ирсол намуда истодаем ки мушаххасоти корди худро муҳтарам мизоҷ ба ҳеҷ кас надиҳед ва аз фурсати муносиб истифода бурда ба шаҳрвандон таъкид мекунам ки ҳеҷ гоҳ дар ҳеҷ ваҷ ягон корманди бонк ба шумо занг зада мушаххасоти корд намепурсад ва ё ин ки смс паёмаки омад аз шумо онро намепурсад. эҳтиёт бошед. тавсияҳо чунин аст ки ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ имрӯз бо пешниҳоди кор яъне ки бо маоши баланд хеле маъмул аст. ҳамчунин қаллобон вобаста аз менталитет ва эътиқоди динӣ онро ҳамчун кори ҳалол низ ном мебаранд ки дар натиҷа шаҳрвандон ба доми инҳо меафтанд ва вақте ки маблағ мегузоранд ба қавле барои кор, яъне агар онҳо аз ин маблағ маҳрум мешаванд. онҳо бисёр як ҷалб кунанда бо як ҷалби хоса муроҷиат мекунанд ки агар шумо 500 сомонӣ гузоред дар як рӯз то 24-25 ҳазор сомонӣ кор мекунед ки ин мантиқан дуруст нест. дуруст нест, бале. хуб, бубинед, мо дар бораи муҳоҷирон гуфтем. умуман нақши маблағҳои интиқолӣ дар шаклгирии буҷа то кадом андоза муҳим аст ва онҳое ки масалан аз хориҷа маблағҳоро аз хешовандонашон мегиранд, аз муҳоҷирони миннатӣ, то кадом андоза ин маблағҳоро метавонанд ба манфиат истифода баранд? бале, нақши интиқол дар таҳияи буҷа ин бисёр нақши асосӣ аст. баъзе бисёр оилаҳои мо медонем ки даромади асосии ҳамон оила аз интиқол, яъне ки аз пули муҳоҷир, сардори оила вақти муҳоҷир аст аз пули ҳамон мебошад
و باید که مبلغ انتقالی که با اویله از سردار خانه که در مهاجرت است وارد میگردد از جانب اویله اون را صرفه‌کارانه استفاده برد و حتما چیزی که در بلوگ گفته گذاشتیم در فایز اون رو ذخیره یعنی پسنداز نمایند در بانک ها، چون که ما چیزی که میدونیم مبلغ انتقال منتظم و همیشه یگانه یک خیل نیستند. بعضا وقت می شود که کم، بعضا وقت زیاد و بعضا وقت مهاجران می توانند که معاش نگیرند و یگان مبلغ فرستانده نتوانند. بنابراین درست جابجا کردن مبلغ انتقال از جانب اویله و پسنداز کردن یک قسمیون بسیار با مقصد موافق است. بله. خب سوال دیگری من در مورد زیاد کردن قسمت درآمد بودجه است و خب شما گفتین در مورد خراجات غیر انتظار، یعنی یک مردم عادی به آن که معلومات مالیوی داشته باشند چخیل هر سال چیکار کنند که قسمت درآمد بودجهشون زیادتر شود؟ چیکار باید کنند؟ اساسا درآمد، افزایش درآمد دو راه دارد. راه یکم این یعنی که دریافت درآمد علاوه‌ای در وابسته به اون درآمدی که دارن از جای کار اساسی و راه دوم این کم کردن خراجات، یعنی کم کردن خراجات هم این درآمد رو افزایش میدهد و بنابراین اساسا در دهه‌ها درآمد علاوه‌ای رو برای ماندن این و فکر میکنم آسان تر است و کم کردن خراجات هم نیست، چون که برای کم کردن خراجات ها در دهه‌ها اهالی میتواند که از زمین نزد حولگی استفاده برد و اون محصولات پولیزی از جمله میوه و سبزیجات رو وقتی که خودش کشت میکند و اون از بازار نمیخرد البته که خراجات ها کم میشوند و در وقتی که اهالی شهر همه اون رو میخرند و اینکه خراجات اهالی شهر زیادتر است. خب من علی کوشش کرده استادم که با شنونده دیگری ما هم با میزوج دیگری یکی از مسائل مالیوی هم تلفنی صحبت کنیم. این کس از نویه شهریتوز هستند، محبوبه نظامووا و امیدوارم ولی ما میتونیم با اون کس پیوست شویم و در این فاصله هم میخواستم که با سوال دیگری ما شما جواب بگیرین وابسته به همین موضوع. خب ببینید که با پولها از درآمد خواجگی و با اضافه پولها از مهاجرت کاری در شرایط دهه مثلا چی ایده های جالب رو شما پیشنهاد میکنید؟ استحصالات، نمیدونم تجارت، چی رو پیشنهاد میکنید؟ چی کار رو یعنی انجام دادن ممکن است؟ خب درست خیلی کردید، یعنی که چخیلی که شهرنشین سفر و گفتن و میتوانیم که وقتی که با مبلغ هایی که به دست میاد از فروش محصولات خواجگی قشلاق مثل مادر تاجیک میتوانند کارگاه ها شویند یا که با خرید از خرد سر کنند، با خرید یگان ماشین درزدوزی میتوانند دوزندگی کنند، زنها مردها باشند میتوانند که دکان‌های خرد تجارتی کشویند از قبیل حتی سرتراش-خانه یا که دکان‌های سودای خرد و این میشه درآمد علاوه‌ای و وقتی که بیزنس رو از خرد سر میکنن در آینده آهسته میتوانند که حتی کارگر کرایه نیز با خود به کار گیرند. خب ولی یک بار بازم کوشش میکنیم برای پیوست شدن. شاید بعدتر تماس میگیریم. خب سوال دیگری ما این است که مثلا چند جای کار داشتن تا کدام اندازه در شرایط امروز دهات ما امکان پذیر است و آیا این میتواند که باعث بهتر شدن وضع مالیوی اویله ها باشد و مثلا در شرایط دهه چه منبع علاوه‌ای درآمد باید پیدا کنن مردم؟ فکر میکنم امروزها در برابر جای کار اساسی داشتن جای کار علاوه‌ای نیز پیدا کردن اونقدر دشوار نیست، اساسا در دهات‌ها. مثلا ما وقتی که ما در دهات‌ها در دهجای‌ها سمینار ترینینگ میگذاریم با اهالی و هنگامی سوال جواب معین میگردد که در برابر جای کار اساسی چی مردان و چی زنان کارهای علاوه‌ای درآمد علاوه‌ای دارند. مثلا برای مردان وقتی که هنر دارد یکم هنری دارد، برای کفشیرگر است یا اوستا است، میتواند که در روزهای استراحت با یکم ساختمان یعنی که به کار جلب شود و یا آشپز است. آشپز میتواند روزهای استراحتی توی معرکه‌های اهالی را گذراند و برای اون مبلغ گیرد. یعنی که برای پیدا کردن جای کار علاوه‌ای یا خواهش و هنر لازم است. خب سوال دیگری ما هم در همین زمینه است در مورد آنهایی که مثلا بودجه اولیه را تشکیل نکردن. این تا کدام اندازه میتواند عاقبت ناگوار برای خود اولیه داشته باشد؟ عموما بودجه اولیه را تشکیل نمیکنند و با این چیزا قدر اهمیت هم نمیدهند. مثلا تا کدام اندازه مثلا همین
амалашон метавонад ки оқибатҳои ногувор дошта бошад. бубинед вақте ки буҷаи оила таҳия карда намешавад, оила намедонад ки чӣ қадар даромад дорад ва намедонад ки хароҷотҳо ба куҷо мераванд. яъне ки чӣ хеле ки гуфтем таҳияи буҷаи оила яъне ки медиҳад ба оила то бубинад ки кадом хароҷотҳо ҳаст ва кадом даромадҳо ҳаст, яъне сарчашмаи даромад ва хароҷотҳои он. яъне вақте ки агар буҷаи оила таҳия карда набошад, оила ба қавли таваккалӣ хароҷот мекунад ва албатта ки ба ҳамон чизе ки пештар қайд кардем норасоии буҷа оварда мерасонад, чунки хароҷотҳо танзим карда намешаванд. асосан бисёртар бояд ки хароҷотҳо танзим карда шаванд ва хароҷотҳои нодаркор нолозим бояд кам карда шаванд ва ёки аз байн бурда шаванд ва ҳатто метавонем барои сарфа кардани ва ҳатто барои бардоштани даромад мумкин аст ки баъзе аз сарфаи баъзе хароҷотҳо, сарфаи барқ, об метавонед ки даромад ба даст биёред. хуб дар мавриди маърифати молиявии кӯдакон, чун шумо вақте дар бораи буҷа нақл мекардин, чӣ пешниҳод доред? Масалан, то кадом андоза ин муҳим аст кӯдакон ва наврасонро мо нозукиҳои масалан идораи пулу масалан чизро барои онҳо биомӯзонем ва ё ин ҳам барои масалан дар идома беҳтар шудани сатҳи зиндагии онҳо мусоидат мекунад? бале, маърифати молиявӣ ё саводноки молиявӣ ҳатто аз боғча бояд яъне ки сар шавад. дар боғча чӣ тавр ҷамъ кардани пул, яъне ки дар ҳамон тангақонкунакҳо ҳастанд ки пул ҷамъ мекунанд ва мо бояд ба онҳо ёд диҳем. ва як ҳикояе хондам, вақте ки фарзанд аз падар бозича мехоҳад, яъне ки ҳар вақте ман бозича мехаридам мегӯм мешикаст бозичаро, аммо вақте ки як рӯз маблағ додам гуфтам худам рав хар, вақте ки кӯдак ба мағоза рафт, ӯ яъне ки дилаш ки бозичаро харад, чунки медонад ки мегладиро мешканад. вақте ки пул аз худаш бошад, албатта ки кӯдак низ ба сарфаи он кӯшиш мекунад ва беҳтар онро ғун мекунад ва барои ягон орзу дошта бошад, ягон хариди ягон чизи қиматдортар. хуб, ва биёед дар қисмати ниҳоӣ шумо чанд тавсия ва маслиҳатро барои онҳое бидиҳед ки масалан дар шароити деҳот зиндагӣ мекунанд, хароҷоти зиёд доранд ва ман медонам ки баъзеҳое ки масалан дар муҳоҷират ҳастанд оли бисёр одат карданд ба ҳамин бозиҳои пулакӣ. хуб, шояд барои онҳо ягон тавсияи хуб медиҳед ки маблағҳоро ҷамъ кунанд, идораи дуруст кунанд ва зиндагии худро беҳтар созанд. бале, дуруст қайд кардед. чӣ хеле ки дар боло гуфта гузаштем, барои некуаҳолӣ ҳар як нафар кӯшиш мекунад ки ҳаёти хуб дошта бошад, яъне вазъи иқтисодияш беҳтар бошад ва аз ин истифода бурда дар сомонаҳои иҷтимоӣ пешниҳод мекунанд бозиҳои бурднок дар нохунак. ва албатта мо мебинем ки бисёртар аз он харидорони чипта муҳоҷирони корӣ мебошанд. асосан муҳоҷирони корӣ низ дар худ як нақша доранд, нақша яъне ки барои хариди ин ё он чизи қиматнок дар оила ё гузарондани тӯи маърака ва онҳо фикр мекунанд ки бо харидани чипта ба маблағи 10 сомонӣ онҳо метавонанд ё мошин бибуранд ё ки чӣ хеле ки онҳо мегӯянд хона дар маркази шаҳр, ки ин реалӣ нест. яъне ки барои ин бояд зирак ва ҳушёр шудан дар кор. яъне чӣ? мантиқан фикр кунед. вақте ки теъдоди чипта 3000 сомонӣ аст ва маблағи он 10 сомонӣ, дар маҷмӯъ 30000 сомонӣ мешавад, аммо теъдоди он тӯҳфаҳое ки онҳо пешниҳод мекунанд 200-300 ҳазор сомонӣ мебошад, ки ин дуруст нест. ва шояд дар ин ҷо савол пайдо мешавад ки бурд мекунанд ку, яъне ки ҳастанд нафароне ки бурд кардаанд. ин ба хотири он бурд мекунанд, яъне бурд ба онҳо дода мешавад ки барои ҷалби боз ҳам харидорони чипта дар давраҳои дуюм, сеюм ва дигар давраҳои бозӣ. ва инам албатта як зиёни зиёде ба буҷаи оилаи онҳо меояд ва аз ҳама мушкил ҳамин аст ки онҳо ҳамин корро пинҳонӣ аз хонаводаашон анҷом медиҳанд. масалан волидошон, ҳамсарошон намедонанд ки онҳо ба ҳамин кор машғул ҳастанд ва ҳар хел баҳона мекунанд ки пула надоданд ё пули кам шуд ё ҳолатҳои дигар, ки ин якбора вазъи молиявии оилаҳоро метавонад ки бадтар кунад. воқеан сипос мегӯем ба ташкилоти амонатии қарзии хурди Финка Тоҷикистон. мо бо як нафар аз истифодабарандаи хизматрасонии ин бонк ин ташкилоти молиявӣ суҳбат доштем. хуб, ва намедонам барои чӣ бо нафари дигар ки аз шаҳри Туз буданд, хуб мо пайваст шуда натавониста истодем. ман бисёр мехостам ки шумо
дар қисмати ниҳоӣ дар мавриди тавсеҳои худатон баъзе пешниҳодҳо шояд ба мардуме ки моро гӯш мекунанд суҳбат кунен ва дар мавриди банақшагирии молиявӣ ва буҷаи оила аз чӣ шурӯъ кунанд, чӣ корро бояд анҷом диҳанд ва то кадом андоза ин чиз барои беҳтар шудани зиндагии онҳо муҳим аст. марҳамат. пеш аз ҳама тавсия дода мешавад ки барои маълумот пайдо кардан оид ба таҳияи буҷа чиле ки гуфта гузаштем дар тренинги семинарҳо иштирок намоянд, фестивалҳо, ҳамчунин дар сомонаҳои иҷтимоӣ дар ютуб каналҳо видеороликҳое ҳастанд ки вобаста ба таҳияи буҷа ба шумо кӯмак менамояд, яъне ки онро метавонед тамошо кунед ва ба худ гиред. ҳамчунин дар дилхоҳ ташкилоти қарзӣ, аз ҷониби дилхоҳ ташкилоти қарзӣ тренинг семинарҳо гузаронда мешаванд ва агар ягон мушкил, ягон савол пайдо шавад, аҳолӣ метавонад ба наздиктарин ташкилоти қарзӣ муроҷиат намояд, бо мутахассисони он суҳбат намоянд ва ҳатто ки агар ягон бизнеси худро дошта бошанд, барои рушди бизнес метавонанд қарзҳои муфид бигиранд. амонатбонк низ дар баробари ин ба занҳо соҳибкорон қарзҳо пешниҳод менамояд ва ҳатто дар ҳамкории бо лоиҳаи Шпарткасса як лоиҳаи занҳои муваффақ низ кушода шуда буд ки бевосита занҳоро дар деҳоту дар маҳалҳо барои рушди соҳибкорӣ яъне ки маблағгузорӣ менамояд. саволи охирин бубахшед. баъзеҳо мегӯянд ки ҳамин хароҷоту даромада ҳар рӯз бояд дар варақ навишт. ҳамин то кадом андоза асоснок аст ва ин оё ягон манфиат дорад? бале, манфиат дорад. асосан буҷети оила хароҷот даромад барои як моҳ, яъне дар як муҳлати муайян карда мешавад ва вақте ки агар мо дар зеҳн бидонем ки чӣ қадар хароҷот мешавад, навиштани он зарур надорад. аммо аз он ки баъзан хароҷотҳое ки мо мекунем аз зеҳни мо меравад, яъне дар хотир намемонад, онро навиштан агар нависем, ҳарчанд ки каме дигар навистан хуб аст, яъне ки ҳарчанд ки аз дигар тараф навистани хароҷот вақте ҳангоми харид менависӣ, мумкин барои дигарон яъне ки аҷоиб намояд. аммо мо медонем ки вақте ки мо харид мекунем, ҳатман дилхоҳ шахс вақте ки ба бозор меравад, як рӯйхати харид дорад. ҳамин рӯйхати харид рӯйхати хароҷот мебошад, яъне ки онро мемонад дар як ҷо ва таҳлил мекунад дар охири моҳ ки кадом хароҷот куҷо рафт. беҳтарин. хуб, шунавандаи азиз, умедворам ки суҳбати ҷолиб буд. мо суҳбат доштем бо Умед Буриев, коршиноси соҳаи саводнокии молиявӣ, муовини сардори идораи методология ва бозомӯзии кормандони корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк, ва сипос мегӯям барои шумо барои ширкат дар ин барнома. хуб, шунавандаи азиз, ёдрас мешавам ки гуфтори мазкурро Азия Плюс бо дастгирии барномаи Remit Prime ифат ки аз тарафи Иттиҳоди Аврупо маблағгузорӣ мешавад, якҷоя бо Бонки Миллии Тоҷикистон таҳия ва пешниҳод мекунад ва барои баргузории ин барнома сам доштан ташкилоти амонатии қарзии хурди Финка Тоҷикистон ки мо аз онҳо саймона изҳори сипос мекунем. ман барои шумо муваффақият, камёбӣ ва барору орзу мекунам. ташаккур. хуб, шунавандаи азиз, лоиҳаи фурсати донистан идома меёбад ва мо аз ин пас дар 2 ҳафта як маротиба ҳамин гуна барномаҳоро бо ширкати коршиносони хуб пешниҳод мекунем ва бо ширкати онҳое ки аллакай зиндагии худро бо роҳи донишҳои молиявӣ беҳтар карданд ва умедворам ки дар идома низ шумо ин барномаҳои моро шунаванда хоҳед буд. Субҳон Ҷалилов будам. То гуфторҳои дигар, комёбу муваффақ бошед.